Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷики сарбаландам. Хубен иншааллоҳ. Чӣ хеле ки дар сарлавҳаи видео диден дар масъалаи нафарҳое ки шаҳрвандии Россияро доранд ба Тоҷикистон рафтан мехостем ба шумо маълумот расонем ва баъдан саволҳое ки дар видеои пеш мешид то ҷое ки медонем, то ҷое ки аниқ кардем яккамеша шумода маълумот мерасонем иншааллоҳ. Видеоро ҳатман то охирша тамошо кунед ва лайк, комментария, обуна шидани шумо барои пешравии канали мо беҳад дастгирӣ хуб мешавад. Пешаи мавзӯъро сар кардан рекламаҳомон, номерҳои бародаре ки мондум барои нафарҳои бедокумент граница мебара мебиёра айҷои зиндагӣ мекардагитон номерҳоро сахранед кунед, телефон кунед, айнои мо салом бигем. Ва як бародари дигарам муроҷиат кардагае ки номерҳоша ҳамиҷа мемонум. Нафарҳое ки беморӣ дорен, мақсад дар Москва ё ки Московский област меоям мехонанд иншааллоҳ, телефон кунед ва номерҳои хидмон барои билети ҳавопаймо ҳар ки ҷое ба ки ҷое дар кор мешавад дар WhatsApp нависед, ҳавякасам иншааллоҳ ҷавоб метаҳад ва ба дили пир харидорӣ кунед. Хоб, масъалаи гражданинҳо, яъне кӯдакҳо бигем, модарҳо, апоҳо, хоҳарҳо беташвиш рафта омада метонен. Вале нафарҳоеда ки поиска омадагиай хато накунем, агар қонунӣ бигем баъде ки поиска омад, яъне пеш поиска фақат меомад ки мақсад меовардан да дастон медодан, ҳозир бигем ба почтаам роӣ мекунанд ё ки программаи госуслугам дошта бошед роӣ мекунанд ки баъди поиска омадан шумо ай Россия баромадан наметонед. Яъне поиска омада бошад, дигар хитона ғам натиҳен, билетам нагирен, саргардон нашавед. Якум гурӯҳ. Дуюм гурӯҳ нафарҳое ки мақсад хизмат кардагиянд ва бигем ҳамчун запас истодагиянд гуфти рӯзҳо, яъне шумо ҳам агар даъват карда бошанд баромадан наметонед. хоб, ин маълумота расондем. Мехонем саволҳоро ва агар боз саволҳо бошад дар комментарияи видео нависен, иншааллоҳ худмонам ки надонем, иншааллоҳ ҳаракат мекунем ай нафарҳои мефаҳмидагӣ пурсем ва шумода маълумот расонем. хоб, салом. Документҳои питерқатӣ дар Москва кор кардем. қапи данмона видваринӣ кардам. Ватан рафта омадем. Боз дар Москва патент кардем. Патентмона надоданд. Сабабаш дар чӣ? Алейкум салом бародарҷонум. Хато накунам, ду видео пеш дар ҳамин масъала видео карда будем ки дар ҳолате ки видваринӣ кардан Тоҷикистон ки рафтен 3 моҳ бестен, даниётонро проверка кунен, баъдан биёен. 3 моҳ нашида мебиёен, даромада метонен, вале депортатсия мекунанд. яъне ҳозир шумо агар даниётонро проверка кунен, бигем депортатсия мебуроранд ва вақте ки бигем даниётонам проверка карданӣ мешен кадом нафаре дар Тоҷикистонай, ҳам ФМС-ша бинен, ҳам ФСБ-ша ки ҳардуш кушода боша, баъдан парвоз кунем, барое ки бисёриҳо ФМС-ша мебинанд кушода, меоянд ки дар аэропорт мегардонанд шуна. хоб, ассалому алейкум бародар. Ба печати фаршиви Тоҷикистон рафтанда ягон проблема намешавад? Алейкум салом бародарҷонум. Дар таможни нагардондиянд беташвиш рафта метонед, вале масалан мегирем печати фаршиви Қазоқистон боша, вақти граница пересикад мекунен, хато накунем бародарҳое ки рафтан барои ҳар як печатша аннулировать кардан 1500 рубли супоридан бигем да. Салом акай Абдулло. Ака да багаж корча бурда мешавад? Алейкум салом. Бале мешавад, вале бигем хушрӯ печониша ки мақсад проблема нашавад ва иҷозат ай. Салому алейкум Абдулло бародар. Вақте шахсията регистратсияш тамом шидагӣ боша ба мошин ба ватан рафта метонад ё ки не? Алейкум салом. То бигем границара агар дар раҳорӯ нақапанд, документ проверка накунанд ва агар проверкаам кунанд, муомила кунен, дар таможни баромадан проблема намешавад. Ассалому алейкум. Ман вид дорум. Тоҷикистон равом 6 моҳ баъд биём мешавад? Пешакӣ раҳмат. алейкум салом. Дар чанд видеомонам гуфтагем ки
дар ҳолати видножительства доштан ай 6 моҳ як рӯзам гузара аннулировать мекунад, яъне то 6 моҳа ҳақ дорем, вале ай 6 моҳ ки зиёд шава аннулировать кардан мумкин аст. Ва дар масъалаи бигем баромадан нафарҳое ки РВП дорем, нафарҳое ки видножительство дорем, беташвиш шумо да бигем поискарам намебиёя ба дилипир гаштан метонем. хоб ҳамин қадар маълумот худтона эҳтиёт кунем, миннатдору марҳамат бошем.